ҷомадӯзӣ яке аз ҳунарҳои қадима ҳисобида мешавад, ки дар замонҳои пеш либоси асосӣ ва намунаи либоси тоҷикон ба ҳисоб мерафт. Мардум ҷомаро на танҳо дар тӯю маросимҳо, балки дар ҳаёти ҳамарӯза истифода мебурданд. ҷомадӯзӣ дар он вақт меҳнати бисёр талаб менамуд ва ҳаққи хизматаш низ мувофиқи кораш пардохт мешуд. ҷомадӯзӣ дар фарҳанги мардуми тоҷик ҳамчун як ҳунари анъанавӣ ба қайд гирифта шудааст ва имрӯз дар феҳристи миллии мироси фарҳанги ғайримоддӣ ҳамчун як унсури алоҳида онро ҷой доданд. бояд бигӯем, ки ҷома худ як афзор ё як либосе мебошад, ки чӣ аз ҷониби мардон ва чӣ аз ҷониби занон дар мавзеъҳои муайян ё хуб дар ҳолатҳои муайян ё дар контекстҳои муайян истифода бурда мешавад ва бар карда мешавад. Ва маҳз талаботи ҷомапӯшӣ аст, ки имрӯз ҳунари ҷомадӯзӣ миёни мардуми тоҷик то як андоза анъана гардидааст ва дар ҳама шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ то як андоза ҳунармандони ҷомадӯз мавҷуданд ва ин ҳунари суннатӣ ё қадимаи мардуми тоҷикро идома медиҳанд. дарзе ки болои ҷома духта мешавад, яъне ки дарзе ки маторо бо пахтаи қисми миёнаи ҷома пайваст мекунад, аслан бояд дастӣ духта шавад ва бо кӯкҳои хурд духта мешавад. ва аслан рисмоне ки мисол дар асри 20 духта мешуд, аслан рисмонҳои сиёҳ истифода бурда мешуданд ва хати духтаи, яъне ки кӯки духтаи он бояд ки рост духта мешуд. шахсоне ки ба ҷомадӯзӣ машғул буданд, онҳо хати ки бояд ки болои он рафта мешуд, як андозаи муайянро бо нӯки сӯзан рост мекарданд, мекашиданд, яъне болои мато, ва сипас болои ҳамон хати кашидаи хеш кӯк духта рафтан мегиранд. вобаста ба минтақаҳо чӣ аз солҳои пеш ва чӣ то имрӯз ҳамин матои интихоби ҷома низ ба худ фарқ дошт. Масалан, агар аҳамият дода бошед, пештар ҷомаҳои аллоча ва ҷомаҳои беқасаб буд, ки мардон онро ба бар мекарданд ва махсус он моли мардон буд. Яъне ҷомаҳои занона аз ҷомаҳои мардона дар духт ё дар шакли интихоб чандон тафовут надоранд. танҳо аз рӯи интихоби матоъ унҷо муайян карда мешавад, ки ин ҷома занона аст ва ҷомаи дигар мардона. бадтар марҳила ба марҳила ин ҳунар тараққӣ намуд ва модарони тоҷик духтани онро ба дараҷаи аъло омӯхтанд. сокини шаҳри хуҷанд холаи нурихон ибодуллой ва аз зумраи он ҷомадӯзонест, ки аз овони хурдӣ паҳлӯи бибӣ ва модари ҳунармандаш менишасту ҳунари ҷомаву тоқидӯзӣ меомӯхт. ҳамакнун ҳудуди 50 сол бо шарофати ҳунари ҷомадӯзӣ рӯзгорро пеш мебарад. 50 сол эси ман захми сӯзан кади зиндагима ба пеш буда истодам. ягон маротиба дар намондам. мехоҳам, ки духтарон, занҳо ҳунарманд бошанд. мана неварам ҳунарманд, келином ҳунарманд. аз ҳунари худ нолиш надорам. модаркалонам бошанд, ҷомадӯз буданд. амми ҳамсарам бошанд, ҷомадӯз ва ё ба ман вайкада ҷомадӯзиро омӯхтанд. мана зардӯзӣ кардем, лекин ман ҳами ҳунар ягон маротиба асабонӣ нашудам ва нахоҳам шуд. дар шимоли тоҷикистон кӯшиш мекарданд, ки ҷомаҳои бисёртар ҳамин ҷомаҳои аз сиёҳ сафед, аз ранги сиёҳ истифода баранд. боло сиёҳ буду, абраш хеле равшантар мешуд, гулдор буд. майда майда кепча мегуфтанд, майда майда хеле духта мешуданд. чӣ қадар ҳамин қадар майда духта мешуд, ҳамин қадар ҷома нархаш гаронба мешуд, нархаш баландтар мешуд, қиматбаҳо ҳисоб мешуд. интихоби широзо ҳам гуногун аст. барои масалан занҳо рангҳои нисбатан ҷилодор, масалан сурх, сабз, кабуд, яъне рангҳое ки диққат ҷалб мекунад, он хоси занона аст дар фарҳанги мардуми тоҷик, аз он интихоб мешавад. аммо барои мардон он широзҳое ки барои гирди ҷома
интихоб мешавад ҳатман аз ду ранг иборат аст, сиёҳу сафед. вақте дар фарҳанги мардум мо пурсон мешавем ки ин чӣ рамз аст, мегӯянд ки якум рамзи хушбахтӣ аст ки дар ҳама ҷо бояд сафед истифода шавад, аммо рамзи сиёҳ дар фарҳанги мардум, дар андешаи мардуми тоҷик, миёни мардум бояд ки рамзи қудрат, рамзи сиёсат дошта бошад. яъне ҳар мард бояд сиёсати худро дошта бошад, бояд махфие дошта бошад. ҳозир асосан мардҳо ҷомее ки як ранг мегиранд, ҳамон як ранга медӯзанду дар бар мекунанд ҷомадӯз бисёр. дар бозор мағозаҳо ҷомаи як ранги сиёҳ, зангор, кабудро месупоранд, нарху навошонам баланд. фарқият дорад. нарх барои он фарқият мекунад ки вақте ки чӣ мекунанд, захм мезананд, дар захми ҷома фарқият мекунад ва сифати матоъ ҳам фарқият мекунад. қаблан ҷома дар мавзеъҳои муайян ё дар мавқеъҳои муайян ба бар карда мешуд. масалан мо ҷашни арӯсӣ дорем ки дар он бонувони тоҷик барои хонаи арӯс рафтан дар ҳолатҳои каме ҳаво сард будан ҳатман ба худ ҷома фармоиш медоданд ва аз ҷониби дигар мардон низ дар ҳолатҳои махсус ё дар ҳолатҳои гуногун ҷома ба бар мекарданд ва ин талаботҳо боис ба он мегардад ки бояд ҳунарманди ҷомадӯз бошад. масалан домод ҳатман дар солҳои қаблӣ ва имрӯз ҳам дар бархе аз ноҳияҳои кишвар ҳатман домод дар маросими ҷашни арӯсии худ, махсусан дар рӯзи никоҳ, ҷомаи дар рӯзи ба қадди худ баробар фармоиш медод ва харидорӣ мекард, он ҷомаро ба бар мекард. дилбастагии зиёд ба ин касбаш буд ки дар муддати кӯтоҳ байни аҳли маҳалла маҳбубият пайдо кард ва талабгорони ҳунараш рӯз то рӯз зиёд шудан гирифт. номбурда бештар дар як ҳуҷраи хонааш танҳо нишаста медӯзад. холаи Нурихон мегӯяд, ҳамаи фарзандонамро дар вақти хонадоршавӣ ҷомае ки бо дастони худам тайёр кардаам мепӯшонидам. чӣ ки шояд лоиқ гуфтанд ки модар дар кунҷи сандалӣ нишаста барои писари худ ҷома медӯхт. ман ҳама орзу дорам ки ба наздикӣ ба ду наберам келим мекунам ва ба онҳо ҷомаи домодӣ дӯхта истодам. пештар барои ҳар як ҷавон модарон, бибиҳо ҷомаи алоҳида, чӣ хел ки мана ҳозир шумо дида истодед, пошои зангор мегӯянд, ин алоҳида барои домод ҳамин матоъро гирифта ба онҳо ҷома медӯхтанд. дар пештар замон ҳам барои духтаракон аз атлас ҷома медӯхтем. мо ҳам орзу дорем ки барои арӯсон аз атлас ҷома, барои писарон мана чӣ хел ки дида истодатон ҷомаи пошои зангор. домодҳо ин ҷомаро албатта дар шаби никоҳ аз бар менамуданд, ҳамин ҷомаи сиёҳ. чхел ки мо медонем, мо расми русуми яъне никоҳ ҷома албатта аз тарафи арӯс якта ҷома ба домод тӯҳфа карда мешуд ва тоҷикон ин расму русума то ҳамин рӯза нигоҳ доштанд. ҳамин шаби никоҳ ба домод як ҷома тӯҳфа карда мешуд ки шаби никоҳ ин ҷомаро рафиқони домод ба домод мепӯшонданд ва миёнбанд мебастанд. ҳар як фарзандам ман ҷомаи аз бобои бибиёмо чӣ хел ки расму рисми пештар буд, ҷомаи пошои зангор. ман бо пошои зангор писаронама оиладор кардагӣ. зардӯзӣ гарчанде зардӯз бошамам, он вақтҳо зардӯзӣ на он қадар ривоҷу равнақ мекард. акнун мана вақте ки ҳасту ман бо орзуе ки пештар буду чӣ хел ки падаронашон ҷомаи пошои зангор пӯштанд, мехоҳам ки инам бо аз нав эҳё кунаму ҷавоно ҷомаи пошои зангор пӯшта як ҳусни алоҳида вай мешавад барои ҳар як ҷавон. чӣ хел ки мегӯянд боли ҳусни зан мекунад. тахминан солҳои 70 то 90 ҳамин ашё бештар аз ҷониби ҷавонон истифода мешуд, зеро ки яке аз ҷиҳозҳои асосие ки арӯс ба домод тӯҳфа мекард ҳатман ҷома буд. ҷомаи домодӣ дар ҳамроҳӣ бо салаю рӯмоли миёну тоқӣ буд. бисёр хуб аст ки имрӯз як анъана гардидааст ки дар қисмати бисёре аз ноҳияҳои кишвар барои домодҳо аз ҷониби арӯс ҷома харидорӣ карда мешавад.
яъне дар қатори шиму костюм, дар қатори курта, дар қатори як сари либосе ки ба ҳукми анъана дар омаст барои домод харидорӣ мекунанд, ҳатман як ҷома, як тоқӣ ва як миён рӯймолбанд низ харидорӣ мекунанд. махсусан дар минтақаи вилояти суғд ин чиз ба ҳукми анъана дар омадааст ва имрӯз хушбахтона бо тараққиёти коммуникатсия, اون واسطه‌های اخباری اومد که امروز از یک ناحیه به ناحیه دیگر انتقال می‌یابد. این انعنا به ناحیه تابع مرکز مملکت تا یک اندازه گذشته است. فکر می‌کنم در ولایت ختلان مملکت در قسمت زیادی اونها علاقه معمولی گشته است. این باعث پیشرفت یعنی این هنر است. چه طوری می‌بینید جامه‌های دختری این بانوی هنرمند شینم و زیباست؟ میگوید این هنر بسیار مشکل بوده، از کس زحمت زیاد را طلب می‌کند. تنها با مهری بی اندازه به این کسب آن را می‌توان از خود کرد. او یک جامه را مدت 10 روز آماده می‌کند. اگر دو کس یک کس همراه شده دوزن اگر باید تنش علاهیده، قفاش علاهیده، آسینش علاهیده که میدوزن، دو کس یک کس دوزن در مابین 8 روز 10 روز تیار میشن. جامعه این زمان در استفاده کمتر است. بیشتر جامعه ها رو زنهای سین سالشان رفته، تقریبا زنهایی که سینی 50 بالا هستند با بر میکنند، ولی میان جوانان، جوان زنان جامعه هایی که به شکل زمانوی دوخته شده‌اند بیشتر استفاده دیده می شود. در چنین نمودی جامعه ها بیشتر متاهای اطلس یا اینکه متاهای دیگری که نقش اطلسی دارند استفاده برده می شود. برای یک جامعه متا اگر وای باشد، اگر 3 متر آهوز رنگی متاهایی که سیاه است 3 متر می برود یا 800 گرم تا 1 کیلو پخته می رود. از سرش هم همون 3 متر باشد 3 متر. غیر وای رشته می برود. اگر اون خیلی متاهای من این وای باشد، اگر اینم برش کمبر 8 متر تا 10 متر متا می برود. پخته که هست در مغازه از همون پخته میگیریم. پیشتر باشد پخته ها رو چگیتک میکردیم، سبه میکردیم. انمون سیاوه کرده پخته وای که چگیتک نهایت هم فایده آور میباشد و هم گرم میباشد. اگر زنها گویم از دور قدیم نیز همین در تاجیکان، در زنهای تاجیکان خیلی پالتو گپی پالتو میپوشیدگی گپ نبود. زنها نداشتن این پالتو، از بر نمینمودن. برای همین هم در فصل زمستان البته جامه‌های رنگارنگ که از متای اطلس، ادرس دوخته میشد که لباس این متای ملی میباشد میپوشیدن، از بر مینمودن. جامه‌های زنها بسیارتر پخته‌دار بودن، مثل ابرا استر داشتن، رنگ به رنگ بودن. البته این جامعه رو زنها وقتی که به مهمانی میرفتن از فصل تیرمو سر کرده تا فصل بهار از بر می نمودن این لباس ملی. وقتی که شما اگر هنرمند باشید برای هر یک کسب و کارتون مهر و محبت داشته باشید و آن رو دوست دارید، هیچگاه عصبانی نمیشید. به نزد آدم یک شخص بیادگر یک خرسند میشید که به کار وابسته، محصولات کارتون صفتناک، از همین حساب آرامی دائم بر من هست. با قول جامه‌دوست، جامه نمودهای گوناگون دارد به مانند جامه‌های رنگه، بقصب، پختگین، جامه علوچه، جامه زهباریک، جامه سرپخته، جامه بارانی و غیره ها. اساساً آن را از متای چیت، ساتین، پلته بخمل و اکثراً از بقصب می‌دوزند و تا زمانی حاضران نیز چنین است. زنهای ما در اینجا فقط جامعه در خاطر دارم. من وقتی که من جوان بودم برای زنها از اطلس جامعه میدوختن، لیکن پختگی نه. لیکن در ناحیه‌های دوردست مانند مچا آنها البته اطلسین جامعه پختگی میدوزن و آن را لگنده میکنن، مانند لگندی مردانه. یکی از جامعه‌های بین‌نهایت قدیمه و جامعه‌ای که بسیار خریدارتر بود، مردم تاجیک اون رو جامعه علوچه میگفتن و در بعد جا باز شکل دیگری همون متای علوچه بود که به قصب میگفتن که اون رنگارنگ بود و خطای مخصوصی سبز، سرخ، سفید، کبود داشت به خود. خب و اگر اهمیت داده باشید پیشتر میان مردم تاجیک اصطلاح شاهی یک متا معمول بود. اون متا هم در شکل اطلس و ادرس
бофта мешуд ва махсус аз маҳсулоти абрешим омода мегардид ва барои чӣ онро шоҳӣ мегуфтанд. дар баъзе минтақаҳо истилои подшоҳӣ буд, яъне ҳар кас қудрати харидорӣ кардани он навъи беқасаб ё шоҳие ки бисёр гаронарзиш буд надошт, яъне вай аз абрешими хос танида мешуд, матои он омода мегардид ва ба ҳамин хотир истилои шоҳӣ ё подшоҳиро ба худ гирифта буд. ҷалакҳои зардӯзӣ аслан либосе ҳастанд ки либосҳои тантанавӣ мебошанд. Онро бештар дар базму тарабҳо ва дар рӯзҳои тӯй ба бар мекунанд. Ҷалакҳои зардӯзиро аслан духтарон ва домодҳо, арӯсону домодҳо ба бар мекунанд, танҳо дар рӯзи домодиё, дар рӯзи арӯсӣ. Дигар дар истифода ҳамчун либоси доимӣ ба бар карда намешаванд. талабот пештар бисёр буд. Зардӯзиро аслаш барои зардӯзӣ кардан алоҳида дӯкон мегӯем, сех ҳисобе ки вай чӣ мешавад, бар он матоъ тайёр мекунем, аз кардон гул мебурем, баъд барои матоъ мондаи сода ҷомаи зардӯзӣ медӯзем. ҳозир бошад ҷомаи зардӯзӣ на он қадар талабот аст. ҳозир ғайри зари дастӣ онҳо бо мошина ки тайёр карда шудааст, ба онҳо шавқу завқ доранд. Агар фармоиш шавад бо зар мо ҳам тайёр мекунем, локин ҳозир асосан атлас кардем. ҷомаҳои зардӯзӣ имрӯз то як андоза дар як замони муайян ба ҳукми анъана даромаданд ва қаблан барои тӯйҳои шоҳписар, яъне писарчаҳое ки хатнасор мешуданд, ҷома медӯхтанд ва иловатан дар маросими ҷашни арӯсӣ низ ба шоҳҳое ки онҳо имрӯз ғурури баланд доштанд, қудрати шоҳ, яъне унвони шоҳ ё подшоҳро мегирифтанд, ҳатман барои онҳо ҷомаҳои зардӯзӣ дӯхта мешуд. Имрӯз талабот бо чӣ сабаб камтар шудааст? Имрӯз чуноне гуфтем, корҳои фаҳмондадӣ, таблиғ, ташвиқ камтар аст. Масалан вақте ки ҳунарманд дар саҳна бо ҷома баромад мекунад, фикр мекунад ки ин ҷома танҳо бояд хоси ҳунармандон, яъне чӣ гӯем, яъне артистӣ, яъне танҳо ба хотири ҳунармандон бошад ки бояд ки ё суруд мехонад ё рақс мекунад, бояд ҷомаи нақшину зардӯзӣ дошта бошад. Аммо фикр мекунам махсусан дар вилояти Суғд дар замони гузашта ҷомаҳои зардӯзӣ талабот зиёдтар буд. ҷомаҳое мавҷуд буданд ки онҳоро танҳо дар маъракаҳо ба бар менамуданд ва ин намуди ҷомаҳо якранг буд ва асосан рангҳои кабуд ва сиёҳ дошт. боз ҷомаҳои тӯёна низ буданд ки онро дӯзанда ками ором медод. пӯшидани чанд қабат намуди ҷома ин сарватмандии одамонро нишон медод. Ин намуди сарватмандӣ буд. аз болои ҳар як ҷома, ҳатто аз болои ҳар як ҷома, мисол рӯбаро агар 3-4 та мепӯшиданд, миёнбанд мебастанд, чандта миёнбанд мебастанд. Ҳамин чӣ қадар либос ҷома бисёр рӯбарӯи пӯшанд, ҳамин қадар одам сарватманд ҳисобида мешуд. ҷома ва ҳар як либоси анъанавие ки мисол ба бар мекунанд, дар ҳар як маъракае мебинед дидакдаро аст. айни ҳол ҳар як шахсе ки мебинад бо як ҳавас, бо як ҳасад назар мекунад. барои он ки диққатҷалбкунанда аст ва аз пештара аз давраи ҷавонӣ, аз давраи кӯдакӣ онҳо ба ёд меорад, вале хеле ки қайд карда шуд кам истифода мебаранд. баъд ҷомадӯзоне ки пештар буданд, ки бинобар сабабе ки дар миёна ки ҳамин пӯшидани ҳамин либос як муддати муайян ки аз байн рафт, ҷомадӯзони пештара шогирдон омода накарданд. зимни як сафари хизматӣ ба ноҳияи Масчоҳ мушоҳида гардид ки бонувон либосҳои қадимае ки модарону бибиҳои кӯҳистонӣ аниқтараш ҷома ба бар мекарданд, ҳанӯз побарҷост. мана нав ҷома дуд, мана барои келино, барои бачаҳоро шам мекунем, барои бачаҳо. мана бо акун ин соло ки бисёр мекунем, бо харидор бурод мефурӯшем, бо як саби зиндагиҳо моро мебинем, қуроғ медӯзем, гул медӯзем. мана хеле мебофем, ҳунарои ҷуроббофӣ, куртабофӣ, румолбофӣ. гуфтам ку занои мачо аз 40 ҳунарам зиёдтар дорад. не ки махфӣ буд. чизҳои духтига мо сандуқ бубудам. пеш одам партофт, аммо мун гуфта. ки ҳеч ки истифодашон намебурд, механдидан дар ин дашти дилварзе. қуроқи ба ту мепартофтанд ки дига ба кор намера. худо бушукр, ана ҳунарои мо ҳамаш шукри худо ки умуми ҷаҳонӣ, тамоми ҷаҳон мебинад занои тоҷик чӣ хел орияту виҷдону ҳунарнамоӣ мекунад. аз соли 2013 сар карда то анами рӯза то порсола мо дар экспедитсия будем. ҳама занҳои мисол айни, ноҳияи айни, Масчоҳ, панҷакент,
албатта нами имрӯзам ҳамин ҷомаҳо аз бар дар танашон ҳамин ҷомаҳо ҳастанд аз бар мепӯшанд ҳамин либоса бе ин либос ҳамин камакак ҳаво сар шуд кӯча намебирояд. ҳамин тариқ қариб ҳамаи занҳо ба бар ҷомаи атласу беқасаб доштанд. аз нақли занони рӯзгордида ба бар намудани ҷома аз қадим одати бонуи мастчоӣ буд ва бо ин либос аллакай мардуми ин минтақаро дар ҳама ҷо мешиносанд. бо ҳозир ҳама ба ҳамин либоси миллии худаш арӯс мешаванд ҷудо ба файз ба фазилат духтароморам ҳамаш меомӯзонем мехононем баъд ба шавҳар метиҳем. бояд бигӯем ки имрӯз миёни мардум ҷомаҳои истеҳсолӣ фабрикаҳо корхонаҳо ба мушоҳида мерасад, вале вақте ки бо ҳунармандон ба он нафароне ки бештар ҷомаро ба бар мекунад ҳам суҳбат мешавем мебинем ки имрӯз ҳам аллакай мардум мехоҳанд ки дубора ба намо ҷомаҳое ки пурра дастӣ духта мешаванду чокдӯзӣ карда мешаванд кӯк зада мешаванд талабот зиёдтар аст. барои чӣ? барои он ки он матоъҳои он ҷомаҳое ки аз фабрикаҳо харидорӣ мешавад он ҳама тавассути супориши компютерӣ дизайн мешавад ва бо як амал духта мешавад, дар ҳолате кушода доштани яке аз дарсҳо пурра он кушода мешавад. айни ҳол дар миёни ҷавондухтарон ҳастанд ҷомаҳое ки ҳастанд ба шакли замонавӣ ба шакли костюмҳои замонавӣ духта шуда истоданд, дар болои ҷомаҳои гиребондор духта истоданд, дар болои онҳо мисол гулҳои бо мурраҳои гуногун ё бо рисмонҳои зарҳалин гул андохта шуда духта истоданд ки диққати бештари ҷавондухтаронро ҷалб мекунанд ва онро истифода мебаранд. миёни ҷавонони мисол ҷавонписаронам ва кӯдакон ҳамчунин намуди либосро бо шаклҳои нав омода кард, пешниҳод кард то ин ки завқи онҳо ҳам бештар шавад ва ин анъана бедор шавад. дар ноҳияи мастчои кӯҳӣ то имрӯз як андоза истифодаи ҷомаи анъана махсусан дар ҷашну маросимҳои хурсандӣ пурра ба назар мерасад. агар аҳамият дода бошед дар рақсҳои қадимаи мастчоҳӣ махсусан мастчои кӯҳӣ то имрӯз ҳатман вақте ба саҳна мебароянд ҷомаи махсус аст ки баъди он куртаи остин мебарояд ки он рақси остин доранд. яъне истифода дар ҳар ҷо ҳар гуна аст. ба қавли бонувони ҷомадӯз ин либосро асосан модарон ва занони ҳунарманди кӯҳистонӣ медӯзанд ва бонувони мастчоҳӣ низ бо ин ҳунар тӯли солҳои зиёд машғул буда обрӯву нуфузи хешро доранд. дар байни мардуми тоҷик ҷомадӯзӣ ва ба бар намудани ҷома хеле шӯҳрати беандоза дошт. Салтанат Азиз ва солҳост ба ин ҳунар машғул аст ва аз маҳсули дастранҷаш модарони мастчоҳӣ истифода мебаранд. ҷумра мебурем, қадиши ҷудо, остиниши ҷудо медӯзем, ҳам мешим бо мевем якбанди мекунем мешад ҷума. бо ҳамроҳи ду духтарам, бо ҳамроҳи келином, анунҷашги вай неверамай, бо ҳамроҳи невераҳом, бачаҳоро мебиёни гумбор дастгиримо мекам, бачаҳои майдак невераҳом. дар мардуми мастчо ҳамин ҷома буд. ҷомаро мо ҳамчун либоси идона ба бар мекунем, дар маросимҳо ба бар мекунем, чи мардон чи занон. барои занон аз атласу адрас, барои мардҳо аз беқасаму зери беқасам ҷома медӯзанд ки дар баъзе минтақаҳо ҳамин ҷомаи моро ҳавас мекунанд, чунки ин либоси ҳам зебо ҳаст, ҳам гарму хеле қулай ҳаст, сабук ҳаст. инро мардум мо дӯст медоранд. ҷома як ҳисси як ҷузъи либоси миллии мардуми мастчо аст. ҷома пӯшидани ҷома, дӯхтани ҷома. ҷомаҳо ҳам мутобиқ ба мавсим аз ҳамдигар фарқ мекунанд. дар фасли зимистон ҷомаҳои аз пахта тайёрнамударо мардум ба бар мекунанд ки онҳо сифати хеле хуб доранд ва аз сардӣ организмро эмин медоранд. дар фасли гармо бошад асосан ҷомаҳои тунуктар ки аз ватин тайёр шудааст мардум ба бар мекунанд. аз ин гуфтаҳо бармеояд ки мардум ба фасли сол нигоҳ накарда ҷомаро ҳама вақт ба бар менамуданд. соҳиби ҳама хуно ҳамамо дӯзандагӣ буфандагӣ ёд гирифтем ҳунаромо ҳая ами ҳунаромо ну меёбе мехӯрем. келино курпа медӯзанд, курпичи медӯзанд, болӣ медӯзанд, остӣ медӯзанд, нуношон ёфтиян хурсодия. мардум бояд ки фарҳанги ҷомапӯшӣ, одоби ҷомапӯширо то як андоза кӯҳансолон ба насли навин омӯзонида бошанд ва бигӯянд ки он чӣ унсуре аст ва барои чӣ пӯшонида мешавад. масалан вақте ки домод дар рӯзи хурсандии худ ҷома мепӯшад, он ҷома ҳатман ҷило медиҳад ё рангоранг аст ё нав аст, ин боиси хурсандӣ аст ки анъанаҳои фарҳангии қадимаи мо то як андоза ҳифз мешаванд. ман гуфтани ҳастам ки ҳамин чиз гашта омада мод ба даромад. занҳо ҳозир ҳамин либосҳои якранги аз адрас духтагӣ, аз атлас духтагӣ аз болои либосҳои аврупоӣ мепӯшанд. дар ҳамин конферансҳои умумии ҷаҳонӣ дар ҳама ҷой медӯзанд. хеле ки ин чизҳо мо дар занҳои интеллигенсияи тоҷикон дида метавонем.
این لباس ها همین جامعه هیچ وقت از مد نمیبراید چون که لباس قلای هست برای خنکی لباس برای اقلیم ما خیلی قلای است و این لباس ملی تاجیکان حسابیده میشد هم مرد و هم زن. جامه‌های تیار نموده بانوان مسجاهی پر از متاهای اطلس و ادرس و بقصب است. این از آن شهادت می‌دهد که باشندگان این گوشه دیار به احیای متای ملی نیز توجهی بیشتر ظاهر دارند. هنگام وارد شدن به کارگاه سلطنت عزیز و همه بانوان سرگرم استحصال متای برای جامه بودند. در تنش جامه‌های زیبای اطلس و ادرس و بقصب داشتند. آنها در این کارگاه اول متای جامه را تیار می‌کنند و بعد به دوختن خود جامه می‌پردازند. 150 دختر در ناحیه مچای کوهی یاد داده و حالا در مچای نو بازم 200-300 تقریبا دخترای خانشین زنای خانشین با هنرهای ملی با شرکت ها تامین کرده شده. خلاص جامه رو مردم این منطقه نه تنها در عید و مراسم ها بلکه لباس معمولی این منطقه می شمارند. حتی گسیل کردن عروس را به خانه داماد بپوشیدن جامه جایز نمی دانند، میگویند بانوان مسجد. در بسیاری از منطقه‌های کشور خوشبختانه امروز هم بردن جامه ها عنعنه گشته است برای زنان. مثلا هر یک عروسی که چی در ناحیه دیوشتی چی امروز سابق غنچی چی در ناحیه پنجکنتی بوستون، خب در منطقه خطون هم در ناحیه شهرتوز ما مشاهده کردیم برای هر یک عروس 2 جامه می‌دوزند که برای هنگامی در فصل سرما مخصوصا تیرما بهار یا زمستان وقتی که عروس هر سحر برای رفتن حوالی به کوچه میبراید حتما باید که یک جامه کاری داشته باشد که اون جلوش کمتر است نسبتا باید برای خانه پوشیدن استفاده شود. اما برای در نزد مهمانان چرخ زدن یا که یگان کس برای دیدن عروس دیداربینی عروس میاد حتما جامه‌های نسبتا جلودار رنگی و متاهای قیمت‌ها را بر میکنند. هر یک عروس مسجد باید رمز مسجد جامعه مسجدی داشته باشد. در اینجا عروس با لباس‌های ملی قدیمی که حالا هم در مسجد رمز خود را قدر خود را گم نکردن حاضر هستند که در اینجا من چپان کرتی عروسی در پا محسی است. در کوهستان مسجد که من زاده کوهستان مسجد هم عروسان انده می پوشاندن ادرس های بخاری دست بافی بخاری بود. از هوای 2 جامه 3 جامه قطعه همون دیه عروس می شدن که وی رمز عروس است گفته. انا امروز شکرانی صلح و آسایش، شکرانی برکت دوران، شکرانی آبادی مملکت که امروز همه قدرتی همین جامه را خودش کردن دارد.